Ассалому алейкум, духтаро, чихе шумо ҳамаатон аст, саломатиатон аст. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Духтаро, инҷа ман обед тайёр кардани ҳастам. Инҷа обед ба духтаро имрӯз вай мешавад котлети куриные, баъд супчик с тифтелками мекунам, лекин тифтелаш гӯшти мурғ мешавад. Ҳозир ман аз блендер мегзаронам ин гӯштоя, баъдан нимаша мегирам барои котлети мекунаму як қисми дигараша баъдан барои тифтелки гиром мемонам, ҷудо карда мемонам. Ҳозир бошад барои котлети духтаро ман як қисмаш гӯшти мурғ мешавад, як қисми дигараш фақат сабзавот. Ҳозир ман иноя реза кунаму баъдан блендерба майда карда мегирам, баъд сабзавотоям ҳам хеле блендерба майда карда мегирам, ранги пюрешка мешавад. Омехта мекунам фарш кати, баъд жарид карда мегирам. И хеле нағз бидан кӯдакои ман. Вақте ки ман обычный фарши говяжьи кати агар даже кунам, ҳам хел просто вақти фарши говяжьи кати мекунам, сабзавоташа камтар мекунаму дар онҷо ки нон ишо омехта мекунам, нон вай батар кардагӣ, шир батар кардагӣ, барои ҳамин камтар сабзавоташа камтар мекунам назар ба ҳозир ин вай гӯшти мурғ просто хушктар ки аст, барои ҳамин ман нон илова намекунаму пиёзаша бисёртар мекунаму, кабачок, там морковь, картошка меандозам аз блендер гузаронда. Агар ки то ин дам ман блендер намекардаму, просто чоркаи майдатарба чӣ мекардам, мегзарондам, ай чоркаи аз ҳама майдаш мегзарондам, баъд дабаис мекардаму ҳами хел мепухтам. Ҳозир бошад блендер корам осонтар кардаги аст. Ин блендера ман аз Faberlic заказ кардаги духтаро, вай рӯз ман нишон додаму, лекин ба пуррагӣ нишон додагим не. Бисёре пурсиданд ки вай чанд пул гирифтед, командаи ман видеоҳои ман тамошо мекунанд, коргарои компанияи Faberlic ҳамкорои ман ки чӣ хел аст, як бор обзор кунед, хушрӯ нишон диҳед. Гуфта чӣ кардан? Худо хоҳад ки ман чиста отдельно обзор барои ҳамин блендер мекунам, худо хоҳад бо нишон метиҳам. Духтаро, имрӯз ман бениҳоят серкор, барои он ки ҳозир ба фикри ман ки ягон бор набуд ки ҳам хел ҳам видео кунаму сразу монтаж карда сразу партоям каналамба. Имрӯз ҳам хел шуда истодааст ки ман ҳозир монтаж кардастам, ҳозир озвучка карда як бора каналамба бояд загружать кунам. Соат манан соатҳои 4:30 по московскому времени мумкин ки аллакай ин видеои ман бурояд. Ҳама вақт ман видео мекунам, як рӯз пеш, ду рӯз пеш мисол монтажоша карда мемонам, хай бо майдачӯдое ки камбудиёш аст исло карда, баъд загрузка мекунам, шабона загрузка карда мемонам, пагоҳаша баъд мекшом доступ боша, баъд ютуб каналамба мебурояд видеои ман гӯем. Ҳозир бошад ман ҳам озвучка кардосиам, монтаж карда, боз бояд срочно загрузка кунам. Барои чӣ? Барои он ки чалаи тилоя бояд мо имрӯз соҳибаша аниқ кунем. Чалаи тилоя ман бояд имрӯз аллакай оформить кунаму, баъд рафта расад, баъд мегиранда ғолиб ин ҳамин духтаракое ки ба компанияи Faberlic ба командаи мо номнавис мешаванд. байни ҳамин духтарако, например, ҳамин допустим мо чӣ хеле розыгриш кардем, чалаи тилоя гирифтем, интихоб кардем, нарху навоша дида, анамун чалаи тилоя мондем. Касоне ки ҳамин мобайни 3 рӯз ба агар ки омада номнавис шаванд, мисол аз 2 март то 5 март, касе ки регистратсия шуд командаи мо ба рӯзи 5 март аллакай ғолиба интихоб мекунем. ҳамун байни ҳамин 3 касми, 4 касми, 5 касми фарқаш нест, чанд касе ки биёд байни ҳамун 3 рӯз ба командаи мо бада гӯем, байни ҳамин 3-4 нафар, байни ҳамин 5 нафаре ки омадагӣ ҳастанд розыгриш мекунем. Чалае ки касе бурд кард ҳамон ба равон мекунем. Барои ҳамин имрӯз срочно ин видеои партоям гуфтам эълон кунам ки имрӯз мана вай ба инстаграм, касе инстаграм дошта бошедин, агар сайти ман подписация кунедон, Абдуллоҷонова Мадина номи ман англиси кати агар нависон мебурад, прямой эфир ба промода ман ғолиба интихоб мекунам дар авакак. Баъд имрӯз аллакай заказро оформить карда санлайт мемонам, рафта расад, агар худо хоҳад ғолиби мо мегиранду обзор карда мепартоянд. Ана имрӯз бояд мо духтаро розыгриши навбатӣ вай кунем, оғоз кунем. Як чалаи тилои навбатӣ интихоб мекунем ҳамин рӯзу, баъд аз паго гӯем старт новый розыгриш мешавад гӯем да. Боз як чалаи нав интихоб карда ман паго худо хоҳад мепартом кадом чалаи мо интихоб кардем. Бо давоми 3 рӯза, например аз 7 март то 10 марта касе ки номнавис мешавад ба командаҳои мо, байни ҳамно бо розыгриш мекунем. Мисол ягон условияҳои қиин надорад духтаро, просто ҳамин номнавис мешаведтон, ҳамкори мо мешаведтон, кори қатъи мо сар мекунедтон, кор қиин нест духтаро, кор вообще ҷои қиинӣ надорад. Просто мо мардум чӣ хел ҳастем ки қиин қабул мекунем барои худамон. На самом деле телефон кати шиштан дар хона қиин нест ку, просто шумо телефонтонро мегиредтон, ягон ҷои удобно шишта кор мекунедтон, тамом. Кӯча буромада гаштан, дар бадар гаштан, борҳои зиёда кашола карда фурӯхта гаштан дар кор нест ку, ҳамааш онлайн, ҳамааш ай хонатон набуромада ҳамин кор. Куҷош қиин аст? Мисол ҳама вақт дастгирӣ мекунем, ёрдам метиҳем, мефаҳмонем. то ба қулои баланд баромаданатон мо кати дасти ба даст мебуроедтон боло, чем бекор хона иштан, например, чем ютуб тамошо кардан, дигар ҷоҳо ва вақтатон сарф кардан. Ними умри мо дар ҳамин соцсетиҳо гузашта рафтааст духтаро. Ними умри мо дар ҳамин ютубу
Инстаграму, дигар соцсетиҳо гузашта рафтост на самом деле. Это так и есть. Ягон ҷои дурӯғиш нест, ягон ҷои вайш нест. Ҳама ҳамин ё ягон кино тамошо мекунад, ягон сериал тамошо мекунад, ёки ягон видеоҳои калта тамошо мекунад, рилсу, там шортс, ягон чиз. Ҳамин кати умра гузаронда мегарданд. шумо бошад метавонед ки умратона нагзаронедтон дар Инстаграм, дар Ютуб, дар дигар ҷоҳо беҳуда кор кунедтон, маошои хубо мебароедтон. Ҳар 21 рӯз мисли мо маошои баланд мегиредтон. Худо хоҳад ки ҳанам хел духтаро ҳози ман инҷа котлетамо аллакай пухтосиям, супчикамо аллакай зажаркашам карда истодам. ҳозир томаткати обаша меандозам, обаш камтар ҷӯш ба дарояд агар, баъд тефтерикома мепартому, зелень меандозам. Всё, аллакай супчикам тайёр, котлеткаомам тайёр қариб. ҳозир кришкаша пӯшида мемонам, камтарак алоша паз карда хушу мепазад. Тамом, обеди тайёр имрӯзаамон. ҳана духтаро, баъд ин дар бораи ҳамин двойка пурсидетон, чанд кас ки аз куҷо гирифтед, аз куҷо заказ кардед, двойкае ки танаба ҳаст. Ин духтаро, ин пижама не, бисёриё хай пижама мегӯянд, лекин ман ина ба хотири просто хонапӯшӣ заказ кардаги ҳастам. Обычно домашний костюм мешад ку ҳам хел ҷои куртаи зорба ин удобнитар гӯем да. Инҷа духтаро, ҳозир ман бо як партия дигар котлеткаома жарид карда мегирам. Аллакай ваяш барои пагоҳ, может быть обед ба барои ки ҳозир як партияша зарид карда гирифтаму духтарчам аллакай инчиқи кард, гиря кардама даромад. Ба гирифтаму дастам ба ҳамин кати рафтам хобравонӣ, ҳамин кати монд ин фаршам як тараф. Ҳозир мондаги ва фаршам хушо карда жарид карда як партия дигар гиро мемонам холодильник ба. имрӯз бегоҳ бошад ёки пагоҳ мехӯранд. Худо хоҳад ки кӯдако намехел духтаро. Баъд ман духтаро зип пакете заказ кардаги, зип пакети бениҳоят хушрӯи вай прочный аз ҳамин фабрик заказ кардам. ҳоли ман абзорашаш мо нишон медиҳам, распаковка кардаги ман. вақте ки заморозит мекардаги меши ягон чиз, мисол бениҳоят удобни да, ягоди там овощи, чизе ки хоҳӣ, ман например фарш, гӯшт, ҳамаша метавонӣ ки ҳамон вай ба зип пакет ба заморозит карда монӣ. ҳоли ман дафъаи оянда бо шаварам гӯшт биёран, агар ин дафъаш ҳамаша нишон медиҳам чӣ хел карда ман ҷобаҷо мекунам. Там фрикадельки, котлеты, просто обычный гӯшта реза карда майда реза мекунӣ ку барои вай зажаркаи авқот. Пельмени там хулоса як гала заморозка карда мешада. Мисол як рӯзи дарозтона сарф мекунитон барои заготовки, баъд дальше уже ҳафтаи оянда аллакай осонакак авқот тайёр мекунитон да. Ман ҳозир мехоҳам барои кӯдако ҳамин имина овощи, смесь овощи реза карда, нахуд, например, дар наш ба зелень, ҳама чи ҳамин просто взяла ҳамон зажаркая и сразу, например, камакак равған ба чи тафт дода мегирӣ, обаша меандозӣ, аллакай супчик тайёр мешад. Бо ҳамин хелам фрикаделькиам аллакай заморозка карда монӣ. Агар ман медонам акун свежаш бо свеж асту, лекин барои модарои серфарзанде ки мисол бо ягон кор кати машғул ҳастанд, мисол ман одаме ки ҳам се фарзанд дорам, бо ҳам кор мекунам, барои ҳамин осонтар мешад ки аз заморозка иногда истифода барам да, ҳамин чизои заморозит кардаги ма. ҳанам хел духтаро, ҳоли ман нишон медиҳам заготовкиам бисёр занҳо бо интересна аст. Ман худам на самом деле бисёр заготовки тамошо мекардам. Заготовки кардам монӣ агар бо осонтар ку. баъд можно чой хеле заварка. Вот облепиха, малина и еще что-нибудь добавить карда, например, мята и так далее. Блендер ба майда мекунӣ. Формочка ба рехта мемонӣ, кай вақт ки ях шудан, баъд гирифта чой дам мекунӣ, мехӯрӣ ба маза. Инҷа котлеткаи ман мондаги духтаро. Ана хел смесяш, ҳамаша пухта гирифтам. Ана пилисосе ки ман он дафъа харида будам духтаро. Оли ман бо одиваша дафъаи оянда мемонам. Бениҳоят удобни будаст духтаро. Насчет мощностяш духтаро ҳеҷ гуфта наметавонам, барои ки слишком мощный хеле вай нест, лекин барои ман аз ҳама плюси калонаш ин сабукакак, баъдан чи звукаш паст, ами шумный не да, пилисосои чӣ хел шумный месад ку, ин хел не, ами авозаш паст такак. хай барои ман идеальне, агар ки хел гирем, нархашам баланд нест, барои ҳамин баъзи вақт бо духтарчаам гирифта чизое ки крошки там ягон ҷо бинад, агар тоза карда гирифта аллакай бо ҷобаҷо карда мондост, барои ки вазнин не да. ҳанами хел духтаро, ҳоли хай бо влогҳои оянда бо нишон медиҳам, бо дар борааш мегӯям, гап мезанам, нарху навоша аниқтар карда мемонам, потому что влоги пешина бисёриҳо пурсидан. дар ҳаминҷо влога ба охир мерасонам. Раҳмат калом духтаро ки дастгирӣ мекунед канали моя, комментарии беҳтарин менависton. Хайр, то влогҳои оянда.